Салом алайкум ҳама касамо дар рафти сиёмкаи клипи Дона Дона дуюм қисме зинда саломат бошед. ва та дӯст медорам ва дӯстум дорем. раҳмат ба дачаи Барзод Гулдара ба Таҷикистон. Balançka, balan kantatı. салом алайкум ба ҳама подписчикои канали Tajik Style. мо имрӯз дар рафти сабти мақсад клипи Дона Дона дуюм қисм будем. бо ҳама ҳамин дӯсто ҷамъ шидем. дар автобус кадр гирифтем бо дар дигар ҷо. ба наздикӣ пешкаш шумо мекунем бародаро канали Tajik Style хабар бигирен. все наворҳо ай тарафи мо ай гурӯҳи Respro меброяд. зиндаву саломат бошед. тамошо мекунем мо чиз